мусобиқаи кушоди шаҳри оид ба муҳорибаи ғайрикасбӣ унифайт дар ҳамкорӣ бо раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Душанбе дар муассисаи давлатии мактаби ҷумҳуравии маҳорати олии варзишӣ оид ба таеквондо баргузор гардид. Дар сабқат ба ҷуз даставу аз шаҳри Душанбе инчунин аз вилояти Суғд, Хатлон ва шаҳру навоҳӣ то бе марказ иштирок карда барои касб кардани зинаҳои ифтихорӣ талош варзиданд. мусобиқаи мазкур аввалин сабқати расмӣ дар мавсими равон ба ҳисоб нарафт ва дар сабқат бештар кӯдакону наврасон нерӯсанҷӣ карданд. мусобиқаи унифайт аз рӯи муҳорибаи классикӣ ташкил гардид. дар маросими ифтитоҳи сабқат аз ҷониби масъулин арз карда шуд ки яке аз ҳадафҳои асосии федератсияи ғайрикасбии унифайти ҷумҳурӣ тайёр кардани варзишгарони лаёқатманд буда ба ин васила оммавӣ гардонидани тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш мебошад. зимнан федератсияи мазкур аз қабили федератсияҳоест ки дар шароити кунунӣ дар бобати инкишоф додани мактабҳои он дар минтақаҳои кишварамон ҳамзамон иштироки фаъолонаи дастбарбаронаш дар сабқатҳои мухталифи байналмилалӣ назаррас аст. ҳамчунин кори муваффақонаи федератсия дар омода намудани мутахассисони ҷавон баҳрало эҳсос мегардад. дар маросими ифтитоҳи сабқат як қатор мураббиёну варзишгарони фаъоли федератсия бо унвонҳо қадрдонӣ карда шуданд. чемпионати кушоди ки мо имрӯз баргузор гардонем ва ташаббуси раёсати кор бо ҷавону варзиши шаҳри Душанбе баргузор гардида истодааст ки дар ин ҷо зиёда аз 260 варзишгар аз вилояти Хатлон, вилояти Суғд ва шаҳру навоҳии тобеи марказ дар ин иштирок доранд. мақсади гузарондани мо ин аст ки ин мусобиқа бахшида ба 30-солагии истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон гузашта истодааст. мо ҳаракат кардем ки то ҷашни 30-солагии ҷумҳурии Тоҷикистон бо як чемпионати сину соли 14, 15, 16, 17 солора баргузор гардонем ки то ки варзишгарони мо тавонанд дар мусобиқаҳои берун фаъолона иштирок кунанд. қабл аз шурӯи мусобиқа аз ҷониби варзишгарон барномаи махсус манзур карда шуд ки ҷолибу диданӣ буд. чемпионати бози шаҳри Душанбе ба Абубакри Дилшод басо хотирмон гузашт. Мавсуф дар вазни худ мақоми аввалро ишғол кард. ногуфта намунад ки Абубакр натиҷаи аз ҳама баландро дар соли 2019 дар чемпионати ҷаҳони Федератсияи Русия нишон додааст. аниқтараш вай унвони чемпиони ҷаҳонро касб кард. барои ноил шудан ба ин гуна дастовардҳои шоён албатта саҳми устодаш Фирдавс Шарипов аввалин дараҷа аст. барои ширкати фаъол намуданаш дар мусобиқаҳои мухталиф бо унвони номзад ба устоди варзиш қадрдонӣ гардид. пеш аз ҳама миннатдории худро аввалан ба падари бузургварам ва устоди азизам Фирдавс Шарипов ва президенти Федератсияи унифайт Бардин Сироҷов расонам ки ҳамаи заҳмату талашҳои шабонарӯзии онҳо буд ки манро то ин мусобиқаҳо тайёр карданд.
мусобиқаи бози шаҳрӣ ба Бежан Нурматов низ бобарор гузашт. Мавсуф ба мусобиқа зери роҳбарии Баҳриддин Сироҷев омодагӣ дидааст. Аз ҳама сабқати Хотирмону фаромӯшнашаванда барои Бежан мусобиқаи осиёӣ дар шаҳри Тошканд буд, ки натиҷаи назаррас манзур намуд. Дар мусобиқаи навбатии шаҳрӣ низ аз худ фаъолмандӣ нишон дод. ба мусобиқаи Азия дар Ӯзбекистон ҷои аввалро гирифтам. Ман мехоҳам чемпион ҷаҳон шавам. аз рафти мусобиқа огаҳӣ пайдо намудем, ки варзишгарон бо тайёрӣ хуб омадаанд. албатта ин дар истифодаи хуби баъзе аз усулҳои муҳориба аён гашт. инчунин ба мусобиқа варзишгароне ҳам ҷалб гаштанд, ки аз фаъолияти варзишгариашон он қадар вақти зиёд сипарӣ нашудааст. من 4 تا مدال دارم. در این مسابقه جای یکم را گرفتم. در آینده چمپیون جهان شوم. 7 تا مدال داریم. 4 تا یکم، 3 تا دوم. میخواهم در آینده پرچم تاجیکستان و بلند بردارم. лозим ба ёдоварест, ки нахустин мусобиқаи расмии байналмилалӣ дар соли 2019 аз рӯи унифайт ҳанӯз моҳи январ баргузор гашта буд, ки дар натиҷа ба Умедҷон Бобозода муяссар гашт, то дар сабқати осиёии зимистонаи унифайт ба гирифтани мақоми аввал даст ёбад. ҳамзамон ном бурда дар ин ришта аввалин медали тиллои мусобиқоти ҷаҳониро ба даст овардааст. ин варзишгарон, ки акнун қадами хешро дар ҷодаи варзиш гузоштаву дар қалб умеди фатҳи музаффариятҳоро мепарваранд, аз натиҷаҳои шоёни дастпарварони федератсия ба хубӣ воқиф ҳастанд. мехоҳам мисли бародарам Бакри Дилшод ҷои якум гира. ман ба 3 ҳариф доштам. ҳар се онҳоро мағлуб намудам ва сазовори ҷои аввал гаштам ва ман мехоҳам, ки бисёр машқ тамрин намуда дар мусобиқаҳои ҷаҳонӣ иштирок намуда ҷойҳои намоёнро гирам. омода кардани доварони дорои тахассусӣ дошта, тарбия ва ба воя расонидани варзишгарони лаёқатманд низ аз нақшаҳои дурнамоии Федератсияи ғайрикасбии унифайт маҳсуб меёбад. дар ҳоли ҳозир филиалҳои федератсия дар вилоятҳои Суғд, Хатлон ва шаҳру навоҳӣ тобеи марказ амал мекунанд, ки даҳҳо кӯдакону наврасонро ба омӯзиши унифайт ҷалб кардаанд. аммо асоси кори эшон дар бо муваффақият ширкат варзидани муорифатчиён дар мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ дошта эзоҳ мегардад. айни замон аз ҳамаи ноҳияҳо ба мо якдоварӣ омадааст ва аз шаҳри Душанбе бошад зиёда аз 8 довар аст, ки алал хусус сардовари мусобиқа Шарипов Фирдавс яке аз доварони пуртаҷрибаи федератсия ба шумор меравад. айни замон иштирок дорем ва он норозигиҳое, ки аз тарафи мураббиёни даста мешаванд нисбати доварӣ, онҳо метавонанд ба сардовари мусобиқа муроҷиат намоянд бо ҷиҳати хаттӣ ва бо нишон додани навори видеоӣ метавонанд эътироз баён кунанд ба ин ва ё дигар довар ва сардовари мусобиқа ин эътирозҳои онҳоро дида навори видеоиро тамошо карда ба хулосаи худ мебарояд ва хулосаи аниқи худро мегӯяд. мавриди зикр аст, ки дар шароити кулонӣ омӯзондани қоидаи муҳорибаи унифайт таҳти назорати мураббиёни ҷавон қарор мегирад ва мусобиқаи мазкур бори дигар собит сохт, ки то кадом андоза меҳнати онҳо барабаст нарафтааст. мо бисёртар ин чемпионатро чемпионати кушоди шаҳр мемонем, то ки аз ноҳияҳо вилоятҳо дар ин ҷо иштирок кунанд ва таҷрибаи худро зиёдтар кунанд, то ки дар мусобиқаҳои ҷумҳуравӣ бе ягон мушкилӣ варзишгарони онҳо иштирок кунанд. мақсади баргузории мо ҳам ҳамин буд, ки аз байни инҳо мо тавонем, ки беҳтаринҳоро дарёфт кунем ва дастаҳои якачини ҷумҳурӣ шомил созем, то ки дар мусобиқаи ҷумҳуравӣ баромад кунанд. касоне ки дар мусобиқаи ҷумҳуравӣ тавонад медали тиллои мусобиқаро ба даст биёрад, сафарбар месозем ба мусобиқаҳои осиёвӣ ва ҷаҳонӣ.
вохӯрӯи финалӣ дар нави классикии пуршиддат гузашт. Дар ин нав ки иҷрои усулҳои даступой ва гӯштин роиҷ аст, варзишгарон хуб ҳунарнамоӣ карданд ва бештар наврасон аз рӯи намуди унифайт қувваозбоӣ нишон доданд. Нагуфта намонад ки сабқати ҷаҳонии соли 2019 миёни ҷавонон ба варзишгарони ватанӣ даст дод то соҳиби ду медали тилло шаванд. Яке аз ин медалҳо ба Алишер Каримов ки дар мусобиқаи шаҳрӣ ба ҳайси довар фаъолият намуд марбут аст. Нагуфта намонад ки Алишер Каримов дар нахустин сабқати ҷаҳонӣ ба сегонаи беҳтаринҳо шомил шуда буд. Номбурда дар тайёр ва омода кардани варзишгарони лайоқатманд низ муваффақ шудааст. айни замон дар ин чемпионат зиёда аз 20 шогирди ман овардаем ба ин мусобиқа ва баромад карда истоданд. дар як сатҳи аъло баромад карда истоданд. аз хурдсолони онҳо чандтааш дар морибҳои финалӣ аст ва ҳоло варзишгарони калонсол баромад накарданд. ва боз мебинем ки дар охир натиҷа чӣ мешавад ва аз варзишгарон як натиҷаҳои хуберо интизорам, зеро ки тамринҳои онҳо дувақта буданд, ҳам саҳар ҳам бегah. бояд ягон натиҷаи хубе нишон диҳанд ки зеро баъд аз ин чемпионат онҳо ба тими мунтахаби ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба унифайт ғайрикасбӣ дохил карда мешаванд то ба мусобиқаҳои байналмилалӣ сафарбар гарданд. дар мусобиқаи кушоди шаҳрӣ як даста аз ноҳияи ёвон низ иштирок кард. тибқи маълумот дар ноҳияи мазкур ихлосмандони ин нави муҳориба тадриҷан зиёд мегардад. зимнан ин аввалин иштироки дастпарварони мураббӣ Муҳриддин Нарсов маҳсуб намёфт. аниқтараш онҳо дар мусобиқаҳои ҷумҳуравӣ ва ҳатто минтақавию байналмилалӣ аз худ таъссуроти хуб боқӣ гузоштанд. мураббӣ ба ҳайати дастаи ноҳияи ёвон варзишгаронеро ҷалб кардааст ки таҷриба доранд. айни ҳол мо дар чемпионати кушоди шаҳри Душанбе оид ба унифайти ғайрикасбӣ иштирок карда истоданд. аз ноҳияи мо ҳам аз ноҳияи ёвон дар ин мусобиқа 25 нафар иштирокчӣ варзишгар иштирок карда истоданд. айни ҳол 6 нафар рақобатҳои худро ба охир расонанд ки 2 нафари онҳо сазовори ҷои аввал шуданд. мақсад аз гузарондани ин мусобиқа мо чеҳраҳои навро пайдо карда онҳоро дар чемпионати ҷумҳуравӣ пешбар кардан аст. ҷавонони ҳозира чӣ қадар ҷавонони хушбахт ҳастанд. ҷавонони давраи истиқлолият ки чунон толорҳои варзишӣ ба тамоми талабот ҷавобгӯ ҳастанд, иштирок карда истоданд. мо ҷавононро инчунин даъват мекунем ки омода ба намудҳои тамоми намудҳои варзишӣ чӣ намуде ки бошад варзиш иштирок намоянд, дар парчамбардори ҷумҳурия мо бошанд. ҳамчунин дар сабқат як даста аз ноҳияи рӯдакӣ низ ширкат варзид. маҳфили муҳорибаи ғайрикасбӣ унифайт дар ноҳияи рӯдакӣ низ роҳандозӣ карда шудааст. нозикои нави варзиш дар маркази солимгардонии варзиши диҳаи обшакорони ноҳияи мазкур омӯзонида мешавад. хотиррасон мекунем ки намуди унифайт дар ноҳия беш аз 5 сол аст ки амал мекунад. унифайтро дар ноҳия мураббӣ Зокир Умадқулов ташкил намудааст. ман шахоза шурат аз ноҳияи рӯдакӣ ҳарифамро мағлуб кардам ва дар дигар мусобиқаҳои чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон ҷои аввалро ишғол кунам ва чемпиони ҷаҳон шавам. аз ноҳияи рӯдакӣ беш аз 30 нафар варзишгар иштирок карда истодааст. аз онҳо 5 нафар аз ҷои аввал гирифтанд, боқимондааш ҳол иштирок мекунанд. дар ноҳияи рӯдакӣ унифайти ғайрикасбӣ хеле пеш рафта истодааст. вақте мо унифайти ғайрикасбиро дар ноҳияи рӯдакӣ кушодем 30-40 нафар шогирд доштем. ҳозираш аз 300 нафар бештар аст. шогирдои беҳтарин бисёр дорем. аз онҳо Аслдини Бардин, Нурматов Камолдин, Шафқатзода Шӯрат, инҳо хеле хуб иштирок карда истоданд. дар пеш чемпионатҳои Осиё, чемпионатҳои ҷаҳон аст. тайёргарӣ мо хеле хуб аст. мо аз шогирдои худ хеле натиҷаи хуб интизор ҳастем. мавриди зикр аст ки соли 2018 федератсияи ғайрикасбии унифайти ҷумҳурии Тоҷикистон семинар машваратро баргузор намуда буд ки интихоби аъзои кумитаи иҷроии федератсия ва тақсим кардани вазифаҳо, ворид кардани низоми холгузорӣ дар мусобиқаҳои рейтингӣ, ташкили мусобиқаҳо дар ҷумҳурӣ, ҳуҷҷатгузории мусобиқаҳои рейтингӣ дар шаҳру навоҳӣ, аъзоҳаққии солона ба федератсияи байналмилалӣ аз мавзӯи асосии машварат маҳсуб ёфт. инчунин омода кардани доварони дорои тахассусӣ дошта, тарбия ва ба вой расондани варзишгарони лайоқатманд низ аз нақшаҳои дурнамои семинар машварат ба ҳисоб рафт. мо солҳои пеш доварҳои хуб надоштем.
аз ҳисоби доварӣ мо бисёр камбудиҳоро дида мешид. аллакай тӯли як сол мешавад ки ман фикр мекунам чандин семинарҳо ва омӯзишҳои мо гузарондем. аллакай доварони мо дар як сатҳи баланд довариро аллакай худ карданд, на ин ки аз шаҳри Душанбе аз вилоятҳо дар як сатҳи баланд доварӣ карда метавонанд. ман фикр мекунам ки аз доварон мо ягон камбудӣ ҳозирада надорем. айни замон дар чемпионати кушоди шаҳри Душанбе аз тамоми минтақаҳои ҷумҳурӣ ва алалхусус вилояти Хатлон се дастаи Темурмалик, дастаи Ёвон, дастаи Шамзин Шоҳин омадааст ва аз шаҳру ноҳияи тобеи марказ шаҳри Турсунзода ва ноҳияи Рӯдакӣ дастаҳошон ба мусобиқа сафарбар шуда омаданд ва мусобиқа дар як сатҳи баланд баргузор гашта истодааст, зеро ки чӣ қадар дар мусобиқа варзишгар бисёр бошад, ҳамон қадар муҳорибаҳо низ бисёртар мешаванд ва таҷрибаву маҳорату малакаи варзишгарон низ сайқал меёбад аз ҷиҳати бисёр муҳориба карданашон. ва дар федератсия айни замон аз ҳар даста якдонаи мураббӣ даъват карда мешавад дар дархости онҳо. айни замон федератсия иқдом гирифтааст ки дар ноҳияҳо низ сатҳи довариро семинарҳо баргузор гардонад ки ҳар дастае ки аз ноҳияҳо ба шаҳри Душанбе меоянд ба мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ ё ин ки дигар мусобиқаҳо хос як довари худро дошта бошанд ва бутавонад ба варзишгарони худ дар ноҳияи худашон тарзу усулҳои намуди унифайт ва нозикҳои ин намудро ҳамчун довар ба варзишгарон фаҳмонанд. дар ҷаласа қайд гардид ки дар ҳоли ҳозир филиалҳои федератсия дар вилоятҳои Суғд, Хатлон ва шаҳру навоҳии тобеи марказ амал мекунанд ки даҳҳо кӯдакону наврасонро ба омӯзиши унифайт ҷалб карданд. аммо асоси кори эшон дар бо муваффақият ширкат варзидани муҳорибачиён дар мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ дошта эзоҳ мегардад. илова бар ин ташкил ва қабули сабқати осиёӣ ва байналмилалӣ дар ҳудуди кишварамон ҳам аз нақшаҳои дурнамоии федератсия ҷиҳати палан бардоштани малакаву маҳорати варзишгарон ба ҳисоб рафт. дар сабқати бози шаҳрӣ як даста аз ноҳияи Темурмалик низ ширкат варзид. ман Ҳасан Фазам аз ноҳияи Темурмалик ҳастам. ман тӯи 4 сол аст ки дар ин намуди варзиши унифайт машқ мекунам таҳти роҳбарии Раҳматов Маҳмуд. ман мехоҳам ки дар оянда парчамвардори кишварам шавам. аввалин мусобиқаи ман дар ин тӯли 6 моҳ ва ман як нафарро мағлуб намуда ва ҷои дуюмиро иштирок кардам ва мехоҳам ки ман навомӯз ҳастам ва мехоҳам ки дар оянда сафи медалҳоямро зиёд кунам. ҳамин тариқ дар сабқати мазкур дар байни варзишгарони 4 то 5 сола Анушервон Салимов, миёни варзишгарони то 6 сола Аббос Неъматов, аз 6 сола боло Нусратулло Сайфуллоев, Солеҳҷон Удинаев дар вазни 19 кг, Ансори Ёров дар вазни 25 кг ғолиб омада бо медалу диплом сарфароз гардонида шуданд. аз ҳисоби даставӣ бошад зинаи аввал насиби дастпарварони шаҳри Душанбе гардид. мо ҳаракат мекунем ки беҳтаринҳоро дарёфт кунем ва ба тамрин дучанд фаро бигирем то ки дар берун аз ҷумҳур рафта парчами ҷумҳури Тоҷикистони моро баланд бардошта кунем ва шаъну шарафи Тоҷикистон дар он ҷо боло бошад.